салом дуруд шунавандагони азиз, барномаеро бар оғоз мекардад дар душанбе соат 13:17 дақиқа ва имрӯз як бора аз соати аввали барнома шумо ба фикрам чунин тарзро интизор набудед, аммо имрӯз меҳмонони мо аллакай аз соати аввали барнома дар як ҷойги бо мо қарор доранд ва бубинед меҳмони имрӯзаи барномаеро адбар сарояндае ки бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ замзама мекунад, шояд ба забони чинӣ ҳам замзама мекунад, аммо мо инро то ҳол надидем. Сарояндае ки бо таронаҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мухлисон дар кишвари азизамон, аниқтараш на танҳо дар кишвари азизамон Тоҷикистон ва ҳатто берун аз он номошност, сароянда Никрӯз хуш омадед. Саломат бошед. Саломи калом ба ҳамаи шунавандагони мо, ба ҳама одамое ки моро мебинанд ҳам. Салом алейкум. Саломат бошед, хуш омадед. Ва аз ин имконият истифода бурда хуш омадед мегӯем ба оҳангсоз, шояд мусиқачӣ Хусрав Зиёдуллоев ки албатта ҳамеша дар хизмат ҳастанд. Гуфтан мумкин аст ҳамеша омода ҳастанд барои кӯмак ва имрӯз дар як ҷойги бо Никрӯз омаданд. Хуш омадед Хусрав. Ташаккури зиёд. ҳиссиёт чӣ гуна аст Хусрав? Беҳтарин. Энерҷӣ ҳаст? Бале. Ин суолро акнун аз шумо мепурсем Никрӯз. хаста ҳастед шояд ё ин ки энерҷии баланд аст? Не, энерҷии баланд. Барои фатҳ кардани қуллаҳои баланд омода ҳастед? Бале. Дар маҷмӯъ моҳи декабр аст, корҳо дар анҷоми сол зиёданд ё ин ки на он қадар? Албатта. Заказу бисёрон. Никрӯз аз зумраи ҳамон сарояндагонест ки албатта дар мавриди чунин корҳо пинҳон намекунад. Он чизе ки аст ҳамонро мегӯяд. Хуш омадед бори дигар мегӯем. Рости хушҳол ҳастам ки албатта дар як ҷойги шуморо мебинам дар ин ҷо ва медонед ин сол вобаста ба шабакаҳои иҷтимоии шумо агар такя кунем ба шумо он қадар ҳам писанд нест, вале ба фикри ман мо бояд дар мавриди ин масъала замзама кунем. Шумо дар мавриди ҳамон нофаҳмиҳо бо сарояндаи озарбойҷонӣ ва рус ҷонӣ вақте ки нофаҳмӣ шуд, худи ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба шумо навишта будам, шояд рӯҳияи шумо он қадар ҳам барои ҳамон вақт яъне кифоя набуд ё ин ки хоҳиш надоштед, ҳатто посух ҳам рустӣ нагирифтам ва то ин дам агар хато накунам шумо танҳо дар як радиостанция ширкат кардед тамом. Ва мо мехостем ки чунин як платформа имконият ҳаст дар ҳамин ҷо маълумот бигирем. Ман баъди ҳамон нофаҳмӣ бо ҷони шумо дар тамос набудед, албатта ба ҷоя ҳам намерафтед. Метавонед кӯтоҳ ба шунавандагон фаҳмонед ки бо ҷони чӣ нофаҳмӣ рух дод ва умуман ин ҳодиса чӣ тавр ҷанбаст гашт. Шояд мо медонем, шояд як қисмати кӯчак медонад, аммо ин бигзор ин маълумот ба ҳамаи шунавандагон дастрас бошад. Бо ҳам нағз мешавад ки ӯзи ба забони тоҷикӣ фаҳмонам, барое ки бисёриҳо менависанд ки яхе одамо менависанд мегуфтанд ба як забони фаҳмо нақл кун, мо ҳам фаҳмем чӣ гап шудагӣ. Агар кӯтоҳ нақл кунам, ами як сол пеш озмуни ҷониу компания ВК клипи сар додан. ҷони як 5 сурудша партофта буд, як куплетиша холӣ монда буд. Ҳама кадом сарояндаи мехоҳа метавонист гираву ҳаму ҷои холишда, куплети холишда ягон чи ай худаш матн эҷод кунад, хона запис кунад, баъд ҳатман да ВК клипи запис кунад, видео кунад, хэштег Epic Fit Johnny. Инҷа ҳам ҷои як муҳим дорад ки проекти ҷони нест хегирем, проекти ВК клипи. Мақсад хатам хуб медонӣ ки дар Россия ози ютубу бисёр платформо то сус кор мекунанд, то маҳкам мешаванд. Ҳатто ба пурагӣ қатъ кардан. Бале. Барои ҳамон компания ВК ки ай худи Россия ҳаст, аудитория ҷалб мекунад. Баъд ҳамин проекта сар додан, конкурса сар додан, иштирок кардам. Аввал иштирок кардан ҳам намехостам, хай баъд иштирок кардам, финалист шудам. Дар финал гуфтам ки байни 5 кас голосование интихоб мекунам, аз овоздиҳӣ интихоб мекунам ки ғолиб мебарояд. Баъд хай мо тоҷико чӣ хел ман медонам ки мардуми тоҷик ҳама вақт ҳама ҳамдигариша дастгирӣ мекунад. Як видео кардам инстаграмда, як рӯз вақт буд, 24 соат вақт буд барои овоздиҳӣ маҳкам шуданаш. Видео кардам, гуфтам мардуми тоҷик як имконият аст ки ма ба ҳамаи овозхони машҳури на танҳо Россияу бисёр давлатои дунё якҷоя суруд бурорам, ҷони хатем. Ман дастгирӣ кунен, будроен овоздиҳӣ кунен. Агар бурам нағз меша, бо як тоҷики дига бо коруш пеш мерав, бо нағз мешада. 100%. Гапо. Баъд ҳама хай худат медонӣ тоҷико чӣ хел ҳамдигари дастгирӣ мекунанд. Сар шид голосование, ҳама тоҷики мо обязательно бояд бура, ҳама дастгирӣ кардан, ҳама овоздиҳӣ кардан. Озмуна буридам.
100%. 60% овоза ман дода будам, 40% дига 4 иштирокчии дига дашт, 3-4 иштирок финалисти дига да мондаги 40%-ш буд. Озмуна буридем, айбан 1 моҳ мегузарад, 2 моҳ мегузарад, хаб ягон гап хабар нест. Навистам, гуфтам амо менеҷерош алоқада буромадан, навистам, гуфтам ман биём Москва, ман метавонам худман биём, ба ман ягон сумам дар кор нест, билетам дар кор нест, ҷои хоб ман ҳама чи дорам, Москва ҳама шиносову хештаборо ҳама бисёрам, ман имконият дорам ки худман як билет гирам бурам. ҳатто сафар кардед бо оилаатон, шумо бо самолёт парида наметавонед, тарс доред ва ба ҳамин хотир бо қатора сафар кардед. ҳатто дар Инстаграм дар хотир дорам. Бале, ай иҷа ай душанбе то Тошканда ба мошин аз Тошканд то Самара ба қатора, бо дига қатора дошта ай Самара то Москва. Як 3 рӯз вақт меравад, короче. оқибат алоқада буромадан, гуфтам ман биём Москва, гуфтан не, дар кор нест. Ами як договорро подписат мекунӣ, имзо мемонӣ ки ман ами суруда ягон вай надорам, авторски права тамоман надорам. Амина як подпис мемонӣ, тамом. Гуфтам хай, гуфтам вохӯрӣ намеша. Ман гуфтам як равем студияи шумо да запис кунем, барои ки хай студияи мо душанбе дига хе запис мекунад, хай бо камтар пешрафтатарам. Буд именно ҳамин студия записшон, именно фақат ҳамин студия записшон. Гуфтам ҳамунҷо равем запис кунем, бо нағз мешавад. Гуфтан не, дар кор нест. Ҳамунҷо чизе ки сабт кардаги ҳамун овозота роӣ кун, тамом мо деҷа маша мекунем худмо. Гуфтам хай хуб, хай гуфтам ҳамиш дам раҳмат, хай ҳамин қарам боша раҳмат. Зарур не ки ман равам ҳамун ҷони ра пеши бинам, ман қадар хоҳиши як каса дидан хеле фанативу хеле чизо надорам да. Боз солҳои гузашта вақте ки шумо корҳои менеҷерӣ доштед дар бархе аз гем ҷойҳои шабнишинӣ гуфтам мумкин бошад, ӯ назди шумо меомад. Ва як чиз дигар медонед, ба ман каме писанд наомад вақте ки дар ВК буд ё ки ман намедонам дар кадом як пойгоҳи иҷтимоӣ, шабакаи иҷтимоӣ, вақте ки ва ғолиби ин конкурс ҷони нишон медиҳад бо акс ва телефон аст ё чизеро ба дигар тараф нишон медиҳад ва ҳамон иштирокчие ки ҷои дуввумро касб кард, ӯро ба назди худ даъват кард. Бале, ана оқибат гап ҳамин ба мебиёд ки ман гуфтам вохӯрӣ намеша, перезапис намеша, ми суруд мебурояд. Гуфтам гап нест. Ҳамин хелам раҳмат, ҳамиштдам раҳмат. Баъд аз як чанд рӯз мебинам ки ҷони ҳамун суруда тоқа бе ман сар дод. Тоқа сар дод, клип кард. Чӣ кард? Баъд манам ҳайрон шудам, ба нависам, гуфтам тинҷӣ бошад, ба менеҷероша навистам. Гуфтан ҳеҷ гап не, ози ихе сар доду, бо вақте ки альбом мебурояд, даруни альбомда версияи қатъи ғолиби озмун, қатъи ту, версияи қатъи ту мебурояд. ҳаминҷа уже ман фаҳмидам, ҳаминҷа ман рост гап фаҳмидам ки камтарак гапҳо дигар шуданд, барое ки вақте ки як суруд ду бор мебурояд, ин уже маъне надорад. Дига мешавад. Барое ки якум чизе ки мебурояд, ҳама ҷалби одамо ҳавайда мешавад, а дуюм бор ҳамун суруд мебурояд, камтар ягон фоида аз ҳамин озмун ба ғолиб нест. Гуфти гапҳо қариб ягон фоида нест. оқибат дига мешавад. Бо болои ҳам чизе ки худаш сар дод, тоқа, ва як клип кард. Ва фаҳмидӣ, барои клип кардану барои ҳамин чизо як отдельный версия худша сар дод, намехост ки ягон каси дигара клип кунад, ягон каси дигар қатъи вай кунад. ҳамаи ҷалб худаш дада, ҳамин камтаракам хеле карда кароши. ва як чиз дигар, маъзарат ки ман гапи шуморо буридам, як қисми дигари матнро шумо навиштед ку? ман то ҷое ки ман намедонам, бархе аз сарояндагони мо барои матни русӣ ба Натан Душевна муроҷиат мекарданд. шумо ба ки муроҷиат кардед? Не, ба он кас. матнро худатон навиштед? ва ҳамон порчаҳое ки шумо навиштед, аллакай ҳамонро ба таронаи худ илова кард? Бале, не. Аммо ҷои хондагии ман, ҷои матни мана бурид. Ҷои ман вай бурида, ҷои чизи худша монду, ду куплети худша хонду, а ҷои мана гирифтам. Мақсади гап бо гуфтам хай мешавад. Хай ҳеҷ гап не, бо ҳоли ҳама чи оянда дар пеш роҳ афтода нашидам, аҳамиятам надодам. Як чанд рӯз пас мебинам ки дар Инстаграм ҷони сторис када истодааст, мебинам ки мегӯяд ғолиби озмуна шумо интихоб кардед, аммо як иштирокчии дигара гуфти гапо шанс метиҳам.
як иштирокчии дигар хатиш суруд мебурорам. Ман гуфтам гап нест, бо нағз як кас дигар мақсад дастгирӣ мекунад, як сарояндаи ҷавони дигара дастгирӣ мекунад, беҳад нағз гуфтам. Як сториси дигариам мебинам, вохӯрӣ ҷони қати вай иштирокчӣ дар студия ранге ки интервю гирифтез бо ҷони камтар, савол ҷавоб гап вай хай гуфтам гап нест. Мебинам запис студияда перезапис кардесам дар студияи ҷони фаҳмондеса инҷаша ихехон инҷаша ихехон ҳамаи ҳаматарафа ҳамкорӣ. Иҷа гап дар чи аст? Я хело мегӯянд ки ту бахилӣ мекунӣ як одами дига. Гап дар ин нест. Гап дар вае ки ҳами чӣ хеле ки мада рафтор кардем, вай дам ҳами хел агар рафтор мекардан, ҳама ба як хел рафтор мекардан. Ман мегуфтам ки хай концепсияи ҳами оқибати ҳами озмун ҳами буда. Аҳамиятам намедодам. Ё ки чӣ хеле ки вай да рафтор кардан, ман дам ҳам хел рафтор мекардам, фарқш нест. Ман бо бисёртар хурсанд мешавам ки як сарояндаи ҷавони дигада бо имконият метиҳам. Не ки вақте ки хай худат мебинӣ, худат диди ҳамун чиза. ҳар хел вай мекунад, рафтор мекунад, ба ҳами рафторош ҳамун сароянда нишон дод ки намехоҳа қати ман ҳамун суруда буровардам, намехоҳа. Дуруст. Умуман ҳами желания ҳамин кора надора. Ба ман чӣ кор кардам? Ба ман сторис кардам, гуфтам мана да ҳами озмун мардуми тоҷик дастгирӣ кардагиам. Мардуми тоҷик гуфтагиам ки ҳами бачаи ҳами ҳамватани мо қади ҷони суруд бурорафта дастгирӣ кардагиам. Агар нахоҳем ки ман қати шумо ҳамин суруда бурорам, ин қадар шумо нахостантона нишон медиҳед, ба мо ягон падачкаи шумо дар кор нест. Эҳтиёҷ надорем ба ягон чизи шумо гуфтам. Барои ҳамун дар кор нест. На сурудатон дар кор нест, на ҳичи гуфтам. Баъди ҳами ҳайёҳӯи додвои сар шид кардаш дар Инстаграм. Ва умуман дар маҷмӯъ таронае ки шумо омода кардед бо ҷони ба шумо он қадар ҳам писанд наомад, вале ман дар ВК гӯш кардам, бад набуд рости. Не, суруди нағз, суруди бад не, суруди нағз. Бо оқибат бо чизе ки ҷониам сар дод, баъде ки ҳами гапу аё шудам ҷангу ҷанҷоло хестан дар Инстаграм, баъд суруд буромад. Баъд дар даруни албом, вақте албомаша сар дод, суруд буромаду. Никруза дуруст навиштан, дуруст навиштан ҳама 100%. Лек бисёр ҷое ки ман бояд як куплет дигара якҷоя хондагием ва ё буридан, ҳамаша буридан. Фақат ҳами як ҷои куплети майдака мондан, дигар ҷое ки припев бэк-вокалу подголосу хеле терца перца ҳар чи хондагӣ будем, ҳама буридан партан. Фақат ҳамун як ҷоша мондан в куплета. Ана сарояндае ки дигар касе ки интихоб кардан, қати вай буровардан суруда, қати вай ҳам куплет, ҳам припев як ҷоя сароидан, ҳама тарафа. ҳама тарафа чӣ кардан. Бо як чиз дигарам бисёр муҳим аст, оқибат қати вай бачае ки интихоб кардан, ҷони ҳами як версияи суруд сар дод, тамом. Як версияи совместный, тамом. Қати ман ҳамин нағмабозӣ гуфти гапу сар шудак, як версия отдельно худаш тоқа, отдельно худаш клип, ихели, ухели. Хай акнун мо умедворем ки шумо метавонед аз ин дида натиҷаи беҳтару хубтарро ба даст оред, 100% аст. Вале ман дар ин воқеа аз ҳамон пайгирандагони шумо дар Инстаграм ман бештар ранҷидам. Умедворам ки он пайгиранда намегӯяд ки ман аз ӯ ранҷидам, вале як масъала дигар аст ки чӣ тавр онҳо ҳама ин чизҳоро дар сторисҳои шумо медиданд, дар Инстаграми шумо медиданд, боз мегӯянд ки ту норӯзӣ ҳастӣ ё чунин фикрҳо буданд. Вай рости гап одамое ки ҳамин одамое ки ин чизоро нависtan кам буданд. Кам. Ҳамин як ду кас се кас агар хеле чизе нависа, 100 каси дигар дастгирӣ карданда баръакс. Вай одамое ки ҳамун як кас ним касе ки ҳамин чизоро навистан ва ё ҳамин фанати ҷони буданд ҳамашон. Фан аккаунтҳо ҳастанд, фан аккаунт. акси худ ё ин ки акси бародарашон нест, акси ҷони аст дар ҳамон. Бале, сурудои ҷони дар ҳамон саҳифа, мақсад номҳои саҳифа News of Johnny, Love Johnny, анам хеле саҳифаҳои Инстаграм анамиё бисёртар дастгирӣ кардан ҷони. 100%. Никруз медонед ҳар дафъа вақте ки номи шуморо ман талаффуз мекунам, Никруз ва насаби шуморо гуфтан дуруст аст ё нодуруст аст. Ман барои худ чӣ тавр ҳамин чизро интихоб кардед? Никруз танҳост ё ин ки Никруз Зребунов гуфтан лозим аст? Никруз танҳо бигӯем осонтар. Мо аку санъаткоро худат медонед ки бисёри санъаткоро сарояндаго
як ному як чизе интихоб мекунанд ки дар хотири одам тез бишинада осон боша барои мо бе фамилия мегӯям мешавам Никрус просто. Тамом, ташаккур. Акнун ин ҳам барои ман буд, ҳам барои тамошобинони YouTube ва шунавандагони Радиои Азия Плюс. Хуш омадед бори дигар ва каме дар мавриди қиссаи ғамангез ҳам бароямон суҳбат ҳам кардем. Акнун имконият бошад мехостем як тарона аз шумо бишнавем, як таронае ки албатта дар мавриди он боз суҳбат ҳам мекунем ки бисёр ба мухлисон писанд омаст. Ин таронаи тату аст. вале ба шакли зинда. дӯстони азиз, радиоприёмникро баландтар кунед, фарқ надорад дар мошин аст, дар хона ё ин ки дар коргоҳ. Никрус ҳоло таронаи татуро замзама мекунад. рафтем. اسمی تو را تتو باشم ننویسم عاشقانه تو که بدانی دوست بدارم تو نفری که خدا تو را با من داد تو به خبری که دینم مد افتاد میرسد فیغان عالم با تو اسمی تو بر روی شانم تتو یک طرفه فیلتی رفتن و باز با تو گفتن تا که بدانی دوست ندارم تو نفری که خدا تو را با من داد تو به خبری که دینم مد افتاد تو نفری که خدا تو را با من داد تو به خبری که دینم مد افتاد бахшиш як суруди интихоб кардитарам ки ин кафкоё ба ҳар нав новбаста аз оне ки якум суруди қинд интихоб карда. Ин суруд авҷои баланд дора, камтарак барои ин суруда хонда камтарак аввал овоза гарм кардан дар кор. Хай чизе ки дастмон кард, чизе ки дастмон омад кард. Мазарат мехоҳам ба ҳар нав, вале дар маҷмӯъ ҳамин тавр ҳам сурудро ба фикри ман дар сатҳи баланд иҷро кардан. мутахассисон ҳам бовар дорам бо мо розӣ мешаванд, вале Никрус худ иқрор шуд ки албатта каме мушкилам ҳаст ин таронаро аввалин шуда замзама кардан дар барнома ва мехостем як-ду ҳиҷои дигар ё як-ду ҷумлаи дигар мавриди ҳамон мушкилие ки Никрус дошт ва мо суҳбат кардем онро ба анҷом расонем ва гузарем ба мавзӯи дигар. Яъне баъди ҳамон ҳодиса чанд рӯз ё ин ки чанд моҳ буд ё ин ки чанд соат буд ки умуман хоҳиши сабт кардани мусиқӣ, эҷод кардан, яъне чунин рӯзҳо буданд ё набуданд? Каме дар мавриди ҳамон рӯзҳо мегуфтед. Рости гап, баъди ҳамин ҳодиса ман баръакс мехостам бисёртар суруд нависаму суруд бурораму гуфти гапо ба забони русӣ доказат кунам ки исбот кунам ки як чиҳота стояда. Албатта акнун салондаи арзандаед ва ҳоҷат ба исбот кардан ҳам нест ин. Вале дар маҷмӯъ чунин як лаҳзаҳое набуданд ки мон фақат ғазаб, яъне ғаму андӯҳ, яъне ба як нуқта нишаста нигоҳ кардан. Як рӯзи аввал ҳамхе буд. Баъд вақте ки дар омада дидам ин қадар мардум дастгирӣ кардесанд, ин қадар мардуми тоҷик дастгирӣ кардесанд, ба гуфтам ҳамин вақте ки дидам ки дастгирӣ кардесанд тоҷико мардуми худмон, ба як фикр омадам ки ай ҳамин вақт иборатан бисёртар як 70-80% сурудо ба забони тоҷикӣ мекунам. Ба соли 2025 мумкин ки
умуман соли сурудҳои тоҷикӣ бошад. Мехоҳам ки ҳамаи аудиторияи тоҷикистони худамонро ҷамъ кунам, чанд қай дастам мебиёд бисёртар ҷамъ кунам, баъд ягон 1 сол 1.5 сол пас мумкин ки бо ягон сурудҳои русиям кунам. Барои чӣ? Барое ки ҳамаи СНГ-ам ягон тоҷикҳои худмон пешравӣ кунанд, нағз мешаванд. Ҳамаи не только Россия, мақсад уруни СНГ. Барои мо ягон ҷои рӯйафтода шудан нест, дар кор нест. Баъд ҳамин вақтҳо, вақте ки хеле ягон чизое ки мешавад ки ба ман маъқул намешавад, ягон несправедливост мешавад нисбати ман бисёртар худма гунаҳгор мекунам. Барои чӣ? Ба кадом маъне гунаҳгор мекунам? Ки ту кам кор мекунӣ, кам суруд мебурорӣ, кам меҳнат мекунӣ, барои ҳамин хел мешавад. Айби худат. Барои мо ҳамун вақте ки ягон хеле ҳодиса мешавад, рух метиҳад, рӯзи дигар айпаи кор бо бисёртар, бо 2 баробара, 3 баробара. Баъд ҳамо агар аҳамиятам дода бошӣ, баъди ҳамун ситуация ки ҷони қадӣ шид, суруд бурорӣ аз ҳар кадом камтар хеле фаъолтар шудем. Агар аҳамият дода бошем, 2 суруди тоҷикӣ ҳамин сол буровардем. Якта суруди тату, баъди ҳамин ҳодиса тату, баъд беҳудахора мекунӣ. Суруди тату аз суруди ки ҳамун қади ҷони буровардем, ай ҳавайда нағз рафт. Ҳамун суруди ки қади ҷони буромад, совместна версияш имина. Суруди худам то он нафаре ки худо туро ба ман дод. Ҳавай суруд айвайда нақсар. Дар века? Дар ҳамаи ҷо. Дар ҳама ҷо общий гирем агар вай уже аз зиёдаи 1 миллион стрим овардагӣ, зиёдаи 1 миллион прослушания ҳар хел площадкадар. Боз ҳам анам ба қариби 3 ҳафта пеш як суруди нави дига буровардему дар припеваш. Суруди легендарный пештараи суруди Манижа Давлатова беҳудахора мекунем, припеваша истифода бурем. Вай суруд боша ҳозир ҳамин 3 ҳафтада общий ягон 2 канал дагирем, агар 200,000 уже просмотр гирифтагим, бо рафтест, бо нав рафтест. Аммо мо ба ин мавзӯъ бармегардем. Никрӯз лутфан мақсади гап ки баъди ҳам хеле ҳодисаҳо фақат гунаҳгор худмон мекунам. чикор кардам дар кор? Бисёртар кор кардам дар кор. Тамом. Саломат бошед. Дар ҳамон лаҳзаҳо ғайри оилаатон буз ки шуморо дастгирӣ мекард? Ёру рафиқо, наздико, ягон бародаро, ягон одамое ки наздик ҳастанд. Баъд рости гап ҳамаи дастгирии шунавандагонам, одамое ки сурудомона гӯш мекунанд, мақсад пайгирӣ мекунанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳамаи одамон дастгиришон беҳад баланд буд. Акнун ман ба шумо розӣ ҳастам, ба фикри шумо, ба он хотире ки танҳо ман дар дохили хона, яъне падар, модар ва ман бо бародарон зиндагӣ мекунем. Ҳатто ман ба баъзе аз аъзоҳои оила века кушодам саҳифа, то ин ки овоз диҳам ба шумо, яъне чунин ҳам буд. Вале хай акнун он чизе ки сурат гирифт, он чизе ки шуд, яъне ба гузашта медонем. Ва акнун ба дигар мавзӯъ бармегардем. То ҷое ки ман медонам, агар хато набошад, шумо акнун таронаҳоро танҳо ба забони тоҷикӣ месаред ё ин ки баъзан забони русӣ ҳам мешаванд? Баъз ҳам мешавад ба забони русию. Мегӯм ки бисёр 70-80% ҷалби худмо ба сурудҳои тоҷикӣ ҳозир кардагӣ. Мегӯм ки соли дигар мумкин ки соли фақат сурудҳои тоҷикӣ шавад. Саломат бошед. Ва ба фикри шумо чаро маҳз таронаи тату ба мухлисон писанд омад? Ба фикрам якумаш ин суруди бисёрам хеле чегум суруди мегӯям ки ба русӣ душевный, сахти баъд суруд душевный омадагӣ. Баъд ҳамаи матни суруд, матни Орзуи Исоева, асобина ҳамин припеваш нақарот ба чигум ҳам ба ошиқо тоғри гирифтагӣ, ошиқое ки мақсад ошиқӣ мекунанд, футболбозоне ки футбол бозӣ мекунанд, ошиқое ки ошиқӣ мекунанд, ба ҳавайёам тоғри гирифтагӣ, ҳам ба одамое ки фарзандонашонро дӯст медоранд. Барое ки бисёри видеое ки ҳамун таги ҳамун суруда, таги ҳамун мусиқида дар Инстаграму дар ТикТок видео кардаган одамон нигаҳ кардам, ошиқҳом ҳастанд. Бо 50% дигараш одамое ки фарзандошон қади видео мекунанд. Хай матни суруда бинда: ту он нафаре ки худо туро ба ман дод. Барои ҳамун чанд намуд аудиторияро фаро гирифт суруд. Албатта баъд аз ин таронаҳо маркетолог нашавед муҳим аст. бисёр хуб. Чизеро қайд кардан мехостед ба фикрам ҳоло? Не? Бошад. Мегзарем ба дигар масъала. Дар эҷодиёт илҳоми асосии шумо оилаатон аст?
бале. Будан чунин ҳолатҳое ки таронаро ба кадом гулдухтари дигар бахшед ва шуморо як ҳафта ба хона роҳ надоданд? Не, як ҳодисае буд ки яку пеш аз зангирӣ, пеш аз оиладоршавӣ, пеш аз шинос шуданам ба ҳамсарам, як каси дигар да эҷод кардаги бидон як сурудав, хай вай уже ба гузашта гуфти гапо ҳама. Фаҳмо. Ин масъала кассатсия карданам мумкин нест, гапан заданам мумкин нест. Саломат бошед. Ва ба фикрам вақти он расид ки ҳоло мо як тарона не, балки якчанд таронаро замзама кунем. Аввалин пешниҳоди мо бигзор таронаи Ола Синьора бошад ба шакли тоҷикӣ. Он ба мухлисон ба назари ман бештар писанд омад. Онро албатта сараввал гӯш мекунем ва мегзарем баъдан ба фармоиши дуввум. Пешниҳодро қабул мекунед? Мо шуморо гӯш мекунем. Rochad palto گفتی گپ بر تو لیکن در برم دوست لحظه بشین در شبی فیره با اوری با چیزه با بشین حال دلی دیوانه را بین ای آلا سینیاره دلی عاشق بانه باره هر پانه دوست میداره چرا گپ نمیزنی ای آلا سینیاره دلی عاشق بانه باره هر پانه دوست میداره تو از منی یک توی تو زیبایی تو هر جا که میرم آنجایی تو تشنه منم ولی دریایی تو هم توی تو مرا پرتو در زیری یک پرتو دو دل شود یک جا تو به همیشه همه جا با تو مثالی بهار ناتستویلی مجا به تو همه زندگی مینام بحری دل انتظار حرفی تمنا بیار با تو همه زندگی بهار آنا سینیاره دل عاشق باره باره هر پاره دوست میداره چرا گپ نمیزنی ای آنا سینیاره دل عاشق باره باره هر پاره دوست میداره تو از منی саломат бошед. Ин бисёр замзамаи зебо буд. мо кафкубиҳои худро албатта идома медиҳем. Воқеан ҳам сипос мекунем бори дигар. Ва ҳоло бошад мо бояд дар мавриди таронаи нав беҳуда хорам мекунӣ шакли ремейки аз шакли аввалия Манижа Давлатова замзама кардааст. Онро имконпазир аст бидуни ҳакко ба танҳоӣ замзама кардан? беҳуда хорам мекуниро ба танҳоӣ замзама кардан метавонед? Бале. بوفا نداری از دلم خبری غمی تو بینوشم همه شب درونی کبره ای با تو سپاس ناسپاسی من عاشق تو هستم و نیستی ولی دمشو نبی التماسی من دل به دلت بستم و نیستی ولی نفس هوای عشق برای من تمام شده این زندگی حرام شده بهوده خارم میکنی من خود نمیدانم چرا من دوست میدارم تو را من خود نمیدانم چرا من دوست میدارم تو را با این همه برمیت من دوست میدارم تو را با این همه برمیت من دوست میدارم تو را
дур нигоҳ кардам медодум ятам истинада мегуфт ман бедорум то саҳар ховат набара шамоле ки салқин мекард то қадр нафара то қадр нафара мегуфтам он пара билет дора боло мепара дубай мепара гирифтан ҷазир кардану беби духтара мегирам канда мекунам стуни гитара беҳуда хор дорӣ ҳамада кор дорӣ ҳамаи корҳои кардаги ту бо мада бор дорӣ мисли гуле ки дар танат ягала хор дорӣ ишқи аввалини ман беҳуда хор дорӣ ман худ намедонам чаро ман дӯст медорам туро ман худ намедонам чаро ман дӯст медорам туро бо ин ҳама бераҳмият ман дӯст медорам туро бо ин ҳама бераҳмият ман дӯст медорам туро ва дӯстони азиз ташаккури зиёд мегӯем ба Никрус ба Хусрав барои бисёр зебо замзама кардан ва ман Хусрав ба фикрам ҳоло акнун моро тарк мекунад ба шумо муваффақият албатта бо лоиҳаҳои дигар баъд аз Хусрав ва як чизи дигарро қайд кардан мумкин аст нисбати Никрус ки ман ҳамкорӣ бо ҷони ба зарари ӯ шудааст чун аллакай ҳоло дар иштирок надоштани ҳако ҳам порчаҳои ӯро ҳам замзама мекунад ҳако ҳатман эфири моро тамошо кунед хуш омадед бори дигар ин ҳаловат буд барои раҳмат кардам Хусравҷон яке аз беҳтарин гитаристои ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон бигам мешавад одаме ки беғайр аз даруни Тоҷикистон ҳам бо берун аз Тоҷикистон как як музиканти беҳтарин Тоҷикистонро ҳама вақт муаррифӣ мекунад раҳмати калон саломат бошед мо ҳам ба шумо сипос мегӯем Хусравро ҳамчун як гитаристи ҳирфаӣ касбӣ ва ҳамчун мутахассиси кори худ мешиносем ба шумо муваффақият дастатон дардро набинад ҳамеша ба мухлисон албатта хушҳолӣ тақдим кунед сипос мегӯем ва саломат бошед Никрус суҳбатро идома медем дар як ҷоги бо шумо мо дар мавриди кадом масъала ҳоло суҳбат кардан мехостем яъне мо дар мавриди оилаи шумо гуфта будем чун дар кор ва фаъолият албатта ба шумо кӯмак мекунанд ва дар мавриди сину соли оилаатон чанд сол қабл нашр карда будед чӣ тавр онро аудитория қабул кард ин мусбӣ буд манфӣ буд инро намедонам ва боз як масъала дигар шуд ки чанд рӯз қабл онро боз нашр кардед яъне шумо мебинед ки онро чӣ тавр аудитория қабул мекунад вале ҳамин тавр ҳам онро боз нашр кардед гӯё ки бо онҳо чӣ як нофаҳмие доред ба чӣ хотир ин корҳоро мекунед як тренд аст дар Инстаграм ами ошиқҳо бо видео мекунанд ягон мусиқӣ видео мекунанд болошонда сини соли онҳо наишташуд фақат сини сол не ватан аст гуҷо байрақҳои ватан баъд сини сол ному насаб ҳамин чизо шумо фақат соли таваллудро гузоштед барои аудиторияш мо кифоя аст дута байрақи Тоҷикистон буд аз парчамҳои Тоҷикистон дар поёнаш ному насабумо баъд сини соли таваллудумо беҳтарин вале чӣ хел қабул кардам як чизи дигар шумо 100% медонед онро қабул мекунанд чӣ тавр қабул мекунанд онро бештар манфӣ қабул мекунанд ман баъдан сторисҳои шуморо ҳам пайгирӣ кардам ба чӣ хотир онҳо шумо маҳз ҳамон ғазаби пайгирандагонро овардан мехоҳед як чиз гум ничего личного только бизнес мегӯям ҳамин калимааш надега ягонҷо и вақте ки рост шагум агар рӯи рост гап занам дурӯғгӯя нағз намебинам одами рӯи ростим гуфти гапо ман медонам ки ҳамин чиз хайп мехапа ман медонам ҳамин чиз ки просмотр мегирад ман медонам ки суруда нав баровардагим суруда бояд пеш барам суруд бояд ягон видеое кунем ки ҳамун суруд қисми ҳамун суруд ҳамун видео қади бисёр просмотр гирад ягон инфоповод шавад ки ҳам сурудам дар калаи одамо шинада дар гӯши одамо барои ҳамин чиза истифода мебарем чизе ки метавонад инфоповод шавад чизе ки метавонад хайп тия чизе метавонад ки раскрутка тия просмотр тия истифода мебарем рости гап рӯи рост чӣ хеле ки аст фаҳмо 500,000 ним миллион просмотр мегирад як видео дар Инстаграм то миллион просмотр мегирад видео то 5 миллион просмотрро гирифтагем ин кор қабул ман шуморо мефаҳмам ва умедворам ки баъд аз посухи шумо аксарият шуморо акнун мефаҳманд ва як чизи дигар шумо боре ҳам дар наворҳо дар якҷоягӣ бо оилаатон ба навор гирифтан
зиёд ҳейт шунидаед, суханҳои ноҷо ёки нохуб шунидаед? бале, бисёр ва чӣ посух доред нисбати ин масъала? бисёр мардакое ки бисёр одамое ки менависанд, мақсад ина дар Instagram ту ба оилат видео мекунӣ, чӣ мекунӣ, якум шумо ягон видеои бемаънӣ намекунем. ҳамсари ма ягон бигем чӣ гум ягон либосои ба мо туғрӣ намегирифтагӣ намепӯшад. Ягон автонамудаш ягон хеле вызывающий гуфти гапо нест. Культурно, семейно анам хеле видео мекунем. Ягон чизи бемаънӣ, ягон чизи вай, ягон чизе ки сахти бад пешрафта шудагӣ намекунем мо кора. Чизе ки мо дар Instagram мекунем бисёртар пропагандаи семейни жизнь, оилаи солим, пропагандаи оилаи солим ки ду нафар метавонанд хушбахт шаванд, метавонанд дӯст доранд ҳамдигаршона, ҳурмат кунанд ҳамдигаршона, оила созанд, ду нафари ҷавон ё фарзандои хушро дошта бошанд, ҳамдигаре нағз бинанд. Фақат хеле ба як ҷангу ҷанҷолу задану хеле вай ман ба хонаи модарам меравам, як бор равам, як бор то магазин равам. Мо мақсад оилаи солима пропаганда мекунем. Намеқадар кор мо ба фикри ма баръакс кори нағз мекунем. Барое ки бисёр вақтҳо мебинем на танҳо дар Тоҷикистон, дар бисёр давлатҳои дунё, дар ҳар хеҷо баён мешаванд, чӣ гум, насилие нисбат ба занакҳо, зӯроварӣ нисбат ба занакҳо мешавад. Камакак ақидаву фикри одамо, ақидаи фикрои истифодабарандао, тамошобинон, пайгирандагон, бисёр фикру ақидаошон хеле мақсад ҳамин мешини хонада, мепуси хонада, намебурояд хона. Фикр намекунад ки ҳаваям як одамай. Я бо худат рафт дар хона 2 рӯз шин, чикор мекунӣ? 3 рӯз шин дар хона, мепуси гуфти гапо. Хаям хе нест? Якумаш, дуюмаш ки ман намегум ки гир ҳамсартаву рав, сарте, уҷарава, шавқ ҷойрава, раги яхе давлатҳои Европа не, ман ин чиза умуман дастгирӣ намекунам. Лекин як худат ҳамсарта гиру буро ягон ҷо бирен, ягон чиз бишин, ягон чиз бихӯн, ягон чиз интересни бинен. Ягон ҷои бад надорад. мо ҳамин чизро пропаганда мекунем, да, мақсад гуфта. Ташаккур. Акнун мо посухи худро гирифтем дар мавриди ин масъала. Акнун наздик мешавем ба таронаи беҳуда хора мекунӣ. Онро мо аллакай шунидем. Мехостем муайян кунем ки қабл аз оне ки ин каверро омода кардед, онро аз манҷа давлат ва шояд ба он кас занг задед, ба он кас навиштед, суҳбат аз пеши доштед? Не, рости гап куплетое ки чӣ хеле ки гуфтам камтар пеш, ин суруд куплетои худамам. Матни куплетоша Орзуи Исоев навистагӣ. Матни куплетошам. Матни куплети мана. Фақат куплети мана. Ҷое ки рэп мехонад, ҷое ки хако рэп мехонад, вай бо хако худаш чӣ кардагӣ. Вақте ки Орзуи Исоев ҳамин матни якум куплета навистанд, мо гуфтем як бор сароидем, гӯш кардам. Гуфтам беҳад ман тарафдори чиз набудам ки мақсад ягон суруди кӯҳнагӣ не ки суруд беҳад хушомадагӣ гуфтам. Беҳад писанд. Шумо ба наздашон рафтед ё ки равон ба наздашон рафтем ва Орзуи Исоев дар мошин вақт дар сари рул текст. Уман як альбоми шумо дар дохили мошин навишта шудааст не? Бале, суруди тату, суруди беҳуда хора мекунӣ, ҳама мео дар суруди наё аст, суруди мамасита ҳола синьора, ҳама ин сурудо дар мошин навиштагӣ. Шумо албом доред? Албом не. Фақат сингл сардагӣ. Як пешниҳод агар албом бошад, онро дар дохили мошин гузоред. Ин пешниҳоди ман аст. Акнун ман намедонам то чӣ андоза онро қабул мекунед, ном надорад, вале андеша кунед дар мавриди ин масъала. Ана баъд Орзуи Исоев нависам ба мо сароидем, гӯш кардан, гуфтан беҳад писанд омад Орзуи Исоева. Баъд пурсидем, гуфтем акай Орзуҷон, ҳамин менеҷер давлат ва апай менеҷерҷона шумо мешиносен, мақсад шинос ҳастен, робита дорен ки мо як ҳамин суруда тайёр кунем, запис кунем, баъд равем монем, агар маххул кунам ба сартем да. Баъд акай Орзу гуфтан гӯш кун Некруҷон, менеҷер беҳад одами хуб аст, ман лично я с ним знаком, беҳад одами хуб аст, бароям беташвиш суруда сар додан гир, ҳам дар ягон ҷош навис ки яке аз авторои ҳамин суруд менеҷер давлат ва баъд суруда буровардем да ҳама ҷо, вақте ки ҳамаи площадкаҳои
ҳамаи шабакаҳои мусиқавӣ дар партофтем. Пойгоҳи мусиқавӣ. Бале, iTunes, YouTube, Spotify, Apple Music куҷое ки партофтем, ҳама ҷода официально да ҳамин релиз ва нависем ки авторои суруд Никрус, Хако, Маниҷа Давлатова ва Зикрулло Ҳакимов. Зикрулло Ҳакимов оҳанг сохта ва матнро Маниҷа Давлатова навиштааст. Намедонам рости гапу, медонам ки ҳамин авторои ҳамин суруд, ҳамин беҳудахоро мекунӣ, аз аввал Маниҷа Давлатова, ҳамин Зикрулло Ҳакимов ҳастанд. Чӣ хеле вайша подробно намедонам рости гап. Хай мо ҳамаша нависем, партофтем. Баъд вақте ки суруд баромад, якум саволе ки дар комментария вақте ки снипета партофтам, навистам, ки навист Аслишо Акимбеков. Навистам, гуфтам Маниҷа Давлатова гӯш кардан суруда, навистам. Ки ба ман худамам хеле шубҳа рафтам, гуфтам чӣ ҳамин реакция чӣ мешуда бошад аз тарафи апаи Маниҷа. Яке медонам, Маниҷа репост кардан, худашон ба партофтан, худашон дар саҳифаи Инстаграми худшон мондан. Баъд нависам, гуфтам раҳмат апаҷон, баъд гуфтам барори кор Дуларҷон беҳад нағз чӣ кардан, отреагировать, реакция нағз кардан, дастгирӣ кардан. Бо ҳам болое ки ягон зид набудан, болое ҳам бо дастгирӣ кардан моро. Баъд барои ҳамун барои апаи Маниҷа отдельно як раҳмати калом барои дастгирӣ карданашон, барои ҳамин хеле санъаткоро бо чӣ гум пример аст барои бисёр санъаткорои дигар, намуна ҳаст. Бале. Яъне гап сари он меравад ки шумо қабл аз оне ки сурудро омода кардед бо Орзуи Соев, ҳатто яъне ба назди Маниҷа Давлатова нарафтед, дар тамос ҳам нашудед? Не. Ҳамаш баъди он. Бале, аки Орзу гуфтан суруда сард бароя бовар кунед, ман медонам Маниҷа Давлатова чӣ хел одам аст, барои мо ташвиш накунед. Беҳтарин ҳам хеш шуда, бо ҳам дастгирӣ ҳам кардан. Саломат бошед. Чанд сол қабл баъд аз оне ки гуфтан мумкин аст ки ба умуман фаъолияти мустақили худ оғоз кардед, фаъолияти худро дар тарабхонаҳо ҳатто қатъ кардед, ҳам гӯем хато намекунем, вале ман вақтҳои охир мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем ки шумо чӣ қадар дар якчанд тарабхонаҳо пайваста ҳунарнамоӣ мекунед. Ин аз принсипи худ баргаштед ё ин ки иваз кардед? Не, ба ягон вақт принцип надоштам ки ай тарабхона мерам. Барои шумо ба чоҳ монанд кардед ҳунарнамоиро дар тарабхонаҳо, яъне аз ин баромадан намешавад, сипас инсон ҳунарманди мукаммал намешавад. Инро шумо дар суҳбат гуфта будед. Бале, як чиз дигар аст ки ман сурудои худам оз бировардистам. Як чиз дигарам фаҳмидам дар кор ки ҳаст баромадо ҳаст, мақсад чизо ҳасту, лек то сурудои халқӣ рақсӣ агар накунӣ дар Тоҷикистон, хеле бигем даромади калоне ки ту метавонӣ ҳама ҷо барои дигар ягон ҷода кор накунӣ, фақат ҳамин сурудсарой кунӣ, барои кор ҳамин сурудои халқӣ рақсӣ дар кунӣ. Ҳозираш ба хеле сурудо набаровардастем, лек ягон сол пас дар нақша ҳаст. Таронаҳои рақсӣ туёна омода мекунем. Сурудои туёнаи рақсӣ омода мекунему. Баъд як чиз дигарам фаҳмидам дар кор ки ман як одаме ки ҳамсарам аст, бо ду фарзанди дигар дорам. Барои мо фақат ба умеди сурудои гуфти гапо саврименни шудан, заказои саврименни кай мешава гуфта, и камтарак планода торӣ намегирад. Бозам ман як одаме ҳастам ки аз ягон чи худман маҳрум кардам намехоҳам. Аз ягон шириниҳои зиндагӣ маҳрум кардам намехоҳам. Куҷое мерам, куҷое мехоҳам мерам. Куҷое чизе мефурам мехӯрам. Албатта дар чизҳои мумкин, дар як доираи муайян. Дар як доираи муайян. Барои ҳамон боз як чиз дигарам аст ки аз чанд тарабхонаҳое ки дар онҷо кор мекардам баромадаму, ҳамин ду ҷои мондагӣ, тарабхонаи Амани ва тарабхонаи Анзур. Барои чи дар ин ҷо то ҳозир як кор кардаистам? Барои ки якумаш барои ман ин беҳтарин тарабхонаи шаҳри Душанбе аст.
якумаш. Дуюмаш ки бо ҳам сусуми каломати. Барои қисмати дуввуми он мо кор надорем, барои қисмати аввал баъдан комиссияи худро мегирем. Бисёр хуб. Ва як чиз дигар саломат бошед. Дар маҷмӯъ он чизе ки шумо гуфтед, мутмаин ҳастем ки самимӣ онро гуфтед ва пайхаст бурдам дар яке аз ҳунарнамоиҳоятон аз сторис инстаграми шумо буд ё каси дигар кавер ҳам зиёд замзама мекунед. Таронаи Калеоро шунидам, Way Down We Go буд дар онҷо ва дигар сурудҳо. Ман шумо ҳамчун як сарояндае ки миқдори муайяни пайгирандагон доред. То ҳол шумо ба худ иҷозат медиҳед ки каверҳоро замзама кунед? Бале, вақте ки дар ҳамин ягон тарабхона баромад мекунам, як вақто меша ки ягон тарабхонаи дигар ҳамун творческий вечер концерти мана мебонам. Ана он вақт мебиём ягон барабану ягон мусиқиши мебиём, аз аввал то охир сурудои худамон месароям. Вақте ки кори чанд рӯза дар як ҳафта мерам кор мекунам, ана он вақт уже каверам мехонам. Агар ихе фикр кунем, агар ҳамин тамоми эстрадаи Тоҷикистон ҳама кавер мехонам, бисёраш, ҳамаш не, оне ки бисёраш кавер мехонам. Сурудои кӯҳнара ё ки ягон сурудои аз ягон сарояндаҳои Афғонистон, Эрон мегирану, ягон ремейк мекунанд, ягон дигаре мекунанд, сароянда бисёри сурудое ки мо мешунавем, бисёраш кавер аст. Баъд як чиз гап, ҳозир оста ҳамун дар тарабхонаҳое ки ҳам баромад мекунам, вайшидаги мебарам саҳна, одамо ба пешхизматҳо ба ваё хоҳишошона меган, мебиён меган ҳамун суруди беҳуда хӯрам, ҳамун суруди татуя хона, ҳамин суруди уже чӣ мешавад, ранги ҳар бега як мини концертчаи худам мешавам ҳамунҷо. Салома бошед. Аз ҳама муҳим он аст ки ин ба шумо писанд ояд, Некрус. Ва мо дар маҷмӯъ хоҳони он ҳастем, таманнои онро дорем ки дар оянда чӣ лоиҳа, чӣ консертҳое ки мекунед, чӣ чорабиниҳо ё ки шоми эҷодие ки баргузор мекунед, бигзор ҳама таронаҳои худи шумо бошанд ва ҳама фармоиш танҳо таронаҳои шумо бошанд. Инро таманно мекунем ба шумо. Сипос мегӯем ки албатта бори дигар даъвати моро пазируфтед. Муваффақият ба шумо хоҳонем. Бигзор ҳамаи он таронаҳое ки шумо эҷод мекунед, на танҳо дар пойгоҳҳои мусиқавӣ албатта дар Тоҷикистон, балки берун аз он дар собиқ давлатҳои иттиҳодии давлатҳои мустақил, дар СНГ, дар дигар кишвар ҷоизаҳои зиёд ба даст доранд ва дар анҷоми барнома саломат бошед. Мехостем таманниёти шуморо ба шунавандагон ва он шахсоне ки албатта дар оянда сароянда шудан мехоҳанд ба монанди шумо як таманниёти шуморо шунидан мехостем. Ай зиндагӣ аждани калони бад хутунда намонен. Интизориҳои калон нагузорон. Сахти калони бад нагузорен. Барои чӣ? Барои ки вақте ки интизории калони бад ба худ мемонӣ, баъд ягон чизе яке намешава, баъд худат дар худат роҳ афтода мешавӣ. Илозурда мешавӣ. Бале. Ами каждая маленькая победа это тоже победа. Гуфти гапо. Ҳар як чизое ки нағзи, даже хурди ки нағзи дар ҳаётон мешава, хурсандӣ кардана ёд гирем. Дар Инстаграм бисёр шида одамои машҳуру одамои сумдорро тамошо кардан, зиқ шуда, ман хеле нестам, ман хеле нестам, гуфта фикр накунед. Бисёри одамои сумдоре ки шумо мебинед хушбахт нестанд. Барои ҳамо аз зиндагии худтон даволни бошену шукргузор бошен. Ами кора кунед, хушбахт мешавед, бовар кунед. Ин формулаи хушбахтии Некрузро қайд кардем, шунавандагони азиз. Ҳатман онро дар амал татбиқ мекунем. Сипос мегӯем ба шумо ва умедворем ки чун моҳи декабр аст, боз мебинем шуморо албатта ва таманниёти онро мекунем ки танҳо дар рӯзҳои хурсандиву хушҳолӣ шуморо бубинем. Сар як пиёла чой бошад, сар як пиёла ош ё ки қурутоб, инро аллакай баъд ҳал мекунем. Вале дар маҷмӯъ ба шумо хушиву хурсандӣ таманно мекунем ва бигзор дар оилаи шумо хушбахтӣ бошад ва фарзандонатон сиҳату саломат албатта фаъолияти худро идома диҳанд, ба онҳо муваффақият ва боз ҳам шуморо интизор мешавем. Дарҳои радиои Азия Плюс ҳамеша барои шумо бозанд. Раҳмат. Саломат бошед.